идома. гирья накун шери тағош. бачаҳо, ман камтар гӯш нашудам. як чой гарм биёред, шуморо бо кулчаҳои янгаатон пухтагӣ зиёфат кунам. рӯи мизи кӯчак як лаҳза пур аз нӯшу неъмат шуд. ҳар мусофир аз борхалтааш ғизое мебаровард. мусофирони тахтҳои болоӣ наздиктар ба миз рӯи фарш чорзону заданд. хеле вақт буд чунин ғизои хушмазза нахӯрда будам. марди бурутӣ ки ҳамсояи рӯбарӯ аз ӯ акай неъмат ном мебурд, як луқма худаш мехӯрд ва луқмаи дигарро пеши ман мегузошт. бо ман хеле меҳрубон буд. шояд ба ин далел ки ҳамноми писараш будам, ё шояд зотан одами хуб буд. қатор раҳбараҳ дар чандин истгоҳ таваққуф кард ва соатҳои 9 шаб ба марзи ӯзбекистон расид. ҳамон тавр ки Салоҳиддин мегуфт, сели мусофирон аз вагонҳо пиёда шуд ва ҳамзамон марзбонҳои ӯзбак бо сагҳои бугир ба вагонҳо рехтанд. онҳо ҳар мусофирро аз ҳаллоҷӣ мегузаронданд ва ба ҳар шикоф сар мезаданд. пеш аз расидан ба марз, Салоҳиддин маро ба отоқи худаш бурд ва амр кард ки дар зери мизи кӯчак пинҳон шавам. садои пои марзбонҳо ва аккоси сагҳоро мешунидаму дилам аз тарс меларзид. аммо марзбонҳо бо давр задани утоқи роҳбалад ба вагонҳои дигар гузаштанд. санҷиши мусофирон ва бору банди онҳо хеле тӯл кашид. соатҳо идома дошт. маро аз хастагӣ дар зери миз хоб бурд ва замоне сар бардоштам ки субҳ медамид ва қатор кавири хушкеро убур мекард. бача, ту ҳоло ҳам дар зери миз нишастаӣ? тафтиш кайҳо тамом шуд, то границаи Россия дам мезанем. бихез, гуфт Салоҳиддин хушҳолона. дар вагони пласкантни як ҷо холӣ шудааст. рав ҳамон ҷо хоб кун. роҳрави борик моро ба сӯи даҳлези васлкунандаи вагонҳо мебурд. пеш аз по гузоштан ба даҳлез, ҳоҷатхонаро дидаму манъ шудам. охир соатҳо дастшӯӣ нарафта будам. солҳои ахир вақте бар он фирори нимашабӣ ва ҳодисаҳои баъдӣ фикр мекунам, ба ин натиҷа мерасам, ки аз он рӯз то ба имрӯз ҳеҷ чизе дар сарнавиштам тасодуфӣ набуд. гӯё коргардони филмномаи зиндагӣ маро нуқта ба нуқта навишт ва ман дар ин филм танҳо як бозингар будам. пушти дари бастаи дастшӯӣ интизор шудам. Салоҳиддин банди ҳисобу китоби худ ба пушташ нигоҳ ҳам накард. ниҳоят дар боз шуду акай Неъмат дастмоле дар китф аз ҳоҷатхонаи танг берун омад. хайрияте ҳастӣ, бача? моро хавотир кардӣ. шаби дароз хобам набурд. фикр кардам, ки шояд дар марзи Ӯзбекистон аз қатор пиёдаат карданд. хушҳолие ки аз ин дидор доштам тасаввурнопазир буд. ғайриихтиёр ӯро бағал кардам. рав писарам, дасту рӯядро бишӯй, ҳамроҳ чой менӯшем. пеши панҷара интизорат мешавам. ӯ дар роҳ аз самовори кунҷи вагон 2 истакони тоза гирифт ва ман аз шодӣ давдавон дари ҳуҷраро барояш боз кардам. хуру пуфи ҳамсояҳои акай Неъмат аз катҳои болоӣ баланд мешуд, вале як кати поёнӣ озоду мураттаб буд. эҳтимол мусофиронашро ба ҳуҷраҳои холӣ куч доданд. мо рӯ ба рӯи якдигар нишастем. ӯ аз чойники филии зери дастмоли гулдузӣ, ки эҳтимол кори дасти ҳамсари ҳунармандаш буд, бароям дар истакон чой рехт ва як пора гӯшту як пора фатиҳро рӯи лаълии коғазӣ пешам гузошт. бихӯр, шери тағош, ҳатман гӯш нашудаӣ? аз чой як ҷуръа гирифтам, аммо ба гӯшту нон даст назадам. як ҳиссе ба ман мегуфт, ки баъди ин субҳонаи дунафарӣ акай Неъмат ҳатман аз ман мепурсад, ки кистам ва ба куҷо равонам. ӯ 3 дона қандро ба истаконаш андохт ва онҳоро дуру дароз бо қушуқ ҳам зад. нигоҳи ғамангезаш ба дунболи кавир мерафт. солҳо боз дар ин роҳи тӯлонӣ мераваму меоям. ними Россияро тай задам. вақте бори аввал ба он кишвар рафтам, Фарҳод дар ишками модараш буд. писарамро дар 3 солагиаш дидам. маро нашинохт. аввалҳо тағо мегуфт, баъдҳо дадагӯиро ёд гирифт. хеле сахт аст вақте бузург шудани фарзандро намебинӣ ва садояшро танҳо аз телефон мешунавӣ. аммо худоро шукр, ки фарзандонам гуруснаву урён нестанд ва хонаи гарму бистари нарм доранд. беадад шукр. акай Неъмат оҳ кашид ва рӯ ба ман овард. Фарҳод, шери тағош, ту аз куҷоӣ ва куҷо меравӣ? дар Россия касеро дорӣ? инро на аз рӯи кунҷковӣ, балки ба ин хотир мепурсам, ки Россия мисли як ҷангали беқонун аст ва он ҷангал 1000 шеру паланг ва рӯбоҳу шағол дорад. бисёр бачаҳои мисли худат дар он кишвар гумном шуданд. ман дар ин солҳо шоҳиди он қадар ҳодисоте будам, он қадар мардиву номардӣ дидам, ки акнун одамҳоро бо як дидан мешиносам.
صلاح‌الدین پول گرفتن را بلد است، اما برایش فرق ندارد که سرنوشت بچه‌های مثل خودت در شهرهای روسیه چی می‌شود. آنجا کسی را داری؟ هیچ کس را ندارم. بغض گلویم را فشرد و نگذاشت که حرف دیگر بیرون براید. پدر و مادر چی؟ آنها هر دو مردند. پدرم 1 سال قبل، مادرم 1 ماه پیش درگذشت. برادر، خواهر، عمک، تقای. 3 خواهر دارم. خواهر بزرگم 20 سال است. عمک و تقا هستند، اما با آنها رابطه ندارم. خواهرانت میدونن که تو کجا میروی؟ به کسی چیزی نگفتم. 1 بار از خانه بیرون زدم. اکای نعمت از من چشم نمیکند. شاید راست و دروغین حرفای مرا میسنجید. چایت را بنوش. من متعانه استکان را به لب بردم و 1 جرعه نوشیدم، اما گویا چای نبود و خار بود که گلویم را خراشید و پایان رفت. هر دو خیلی سکوت کردیم. نفس‌های عمیق همسایه‌های بالایی هم دیگر شنیده نمیشد. نسیم سرد سحرگاه که از پنجره بازی وگان می آمد مسافران خسته را به زیر کرپه‌های گرم تیله می داد. با من میایی؟ گفت ناگهان اکای نعمت که ظاهراً از این پیشنهاد غیر انتظار خودش هم خوشحال بود. من شبیه غرق شونده که در بحر طوفانی ناگهان جلیقه نجات پیدا کرده است، نگاهم را از استکان چای برداشتم و ناباورانه با او چشم دوختم. اما گفته باشم جایی که من میروم 1 گوشه سرد روسیه است. نزدیکی های مرز فنلاندیا. خیلی سرد است. کار هم آسان نیست. نفسم از خوشحالی غیر منتظر بند شد و به جای حرف سپاس از گلویم صدای شبیه آه عمیق بیرون آمد. چی شد فرهاد؟ یا از سردی هوا ترسیدی؟ اکای نعمت بلند خندید و من دست روی سینه از جای نیمخیز شدم. با دلسوزی که تلخیش را هیچگاه فراموش نمیکنم به من نگاه کرد. بشین پسر، حالا به جای کار برسیم، باز از ترس فرار نکنی. حرفا را به شوخی کشید و میخواستم او را بغل کنم و صمیمی‌ترین سپاسها را به زبان بیارم، اما آن زمان این هنر را بلد نبودم. بعدها وقتی که زندگی ما را مثل گندم زیر سنگ آسیا گرد و باد میکرد، سپاس و خوشامدزنی را کم و بیش یاد گرفتم، اما آن لحظه از این مهربانی خاریم آمد. اکا، اینه که شما را هیچگاه فراموش نمی کنم، گفتم با صدای گرفته و باورم نمی آمد که این حرف از زبان من بیرون می آیند. از آن لحظه به بعد او 1 بخش زندگی من شد. در ایستگاه ها با هم از قطار بیرون می آمدیم و یگان غذای سر راهی می خریدیم. با هم در دالان قطار خاموشانه منظره ها را تماشا می کردیم. او حتی اجازت نمی داد که من تنها به دستشویی بروم. مثل فرزندش از من مراقبت می کرد. 5 شبانه روز با صدای تق تق قطار و عبور بیابان‌های بیکنار و شهرهای خرد سر راهی سپری شد. تمام این مدت غرق آرزوهای آسمانی بودم، اما گاه صداهای خسته و نیمجانی که شاید صدای وجدانم بود از کدام گوشه ذهنم بلند می شد و می گفت هیچ یادت هست که 3 خواهر نیم گرسنه را تنها گذاشتی؟ در این موعدها پرده اشک چشمانم را می پوشاند و جنگل و شهرهای کنار راه غرق آب می شدند. سرانجام سفر 5 روزه ما به انتها رسید و اکای نعمت گفت که بعد نیم ساعت به قلمرو مسکو وارد می شویم. این نیم ساعت در نظرم مثل نیم روز می گذشت. می خواستم مسکو تعریفی را که این همه مردم را مثل آهنربا به خود می کشد زودتر ببینم. قطار قریبی های بامداد در ایستگاه توقف کرد که چندین قطار نو و خوش رنگ داشت. قطار ما با پنجره های جغیده، تن خراشیده و رنگ پریده و چرخ های زنگ زده در کنار همتاهای زمانوی و مجللش مثل گدا در پهلوی شاهزاده ها به نظر می رسید. مسافران شبیه مرهای بارکش از 1 قطار بیرون می شدند و جای خود را با مسافران دیگر می دادند. فرهاد، بیجون پسر، فرصت زیاد نداریم، باید به قطار لنینگراد بلیط بگیریم، گفت اکای نعمت و بارخلطه را به من داد. اینجا پوری خادم پلیس است، سرت را پایین بیار و زود حرکت کن که باز ما را منع نکنند. با عجله از قطار بیرون شدیم و بارهای سنگین در دوش به سمت دفتر بلیط فروشی دویدیم. من حتی نتوانستم اطراف را درست ببینم. زیغ نشو، فرصت زیاد است.
ягон рӯз туро ба тамошои Кремл мебарам, аввал ҷобаҷо шавем. ман дар кунҷи назарнораси толори билетфурӯшӣ пинҳон шудам, вале мисли бачае ки аз гум шудани модараш дар ҳарос аст, аз акай Неъмат чашм намекандам, ки гоҳ дар байни анбӯҳи мусофирон наменамуд ва гоҳи дигар чашмонам аз дидани шонаҳои хамидааш рӯшан мешуд. ниҳоят ӯ баргашту ман аз шодӣ нохудогоҳ ба сӯяш давидам. ана билет ёфтам, гуфт ӯ хушҳолона, ва мо бо ҷомадону халтаҳои пурбор шитобон ба сӯи қатори Ленинград раҳсипор шудем. қатор зебову мураттаб, вале раҳбаладаш як зани беодобу дағал буд. ҷомадону борхалтаҳои сангини акай Неъмат ӯро асабонӣ кард. «Загрузили себе как гасли, едят и едят. Чё вам не сидится у себя дома?» арбада кард ӯ. зани гавдадору баднамое буд, домани кӯтоҳ дошт ва соқҳои захимаш пои филро мемонд. ҳатто сай намекард нафраташро пинҳон кунад. акай Неъмат тавҳини роҳбаладро бепосух гузошт ва бо лабханди хиҷолатомез билетҳоро ба ӯ дароз кард. раҳбалад гӯшаи билетро бо кароҳат сурох карду пушт гардонд, то ба қатор нишастани моро набинад. дӯсти нави ман эҳтимол ин дағалиҳоро бисьёр дидааст, ки озурда нашуд ва ба сандалӣ нишасту арақи сару рӯяшро бо дастмоле, ки аз рӯзи аввали сафар даври гарданаш буд, пок кард. русияи овозадор дар симои ин зани беодоб маро бо ахмҳои гирифтаи як модарандар истиқбол мекард. аммо ман он қадар ҳаяҷонин будам, ки ҳатто чунин лаҳзаҳои нохушоянд наметавонистанд рӯҳияамро хароб кунанд. қатор ба роҳ даромаду акай Неъматро хоб бурд. бечора аз даводави зиёд хаста шуд. ба чеҳраи офтобхӯрдаи ӯ бо муҳаббат нигоҳ кардам. пир набуд, синаш шояд ба 40-45 мерасид, аммо ожангҳои амиқи сураташ ӯро калонсол нишон медоданд. қомати баланд, аммо шонаҳои фурӯрафта дошт. шонаҳояш аз меҳнати сангин фурӯ рафта буданд. даҳони пурхандаи ӯ ба ҳамсуҳбат оромиш мебахшид. вақте механдид, дандони курсии тиллоияш якҷо бо чашмони дуддиаш медурахшид. мӯйҳои сиёҳи сари хокистариашро ба осонӣ мешуд баршумурд. сафедӣ ҳатто дар абрувону мӯйлабҳояш бурӯз мекард. аммо дили бузурге дошт ба андозаи як дунё. охир дар он солу замон, ки беғаразона масъулияти як навраси бесоҳибро бар дӯш мегирифт ва ӯро аз гум шудан дар ин кишвари беканор наҷот медод. ман он замон арзиши ин одамгариро дуруст дарк намекардам. баъдҳо ба қадраш расидам. бигир бихоб Фарҳод, то Ленинград 4 соат роҳ аст, хаста мешавӣ, гуфт ӯ ва нимхобу нимбедор сарашро рӯи борхалтаи мулоими ман гузошту дар ҳавои мусиқии нарм, ки фазои вагонро шигифтангез мекард, чашмонашро пӯшид. ман аз панҷараи бузурги қатор чашм намекандам. қатор аз канори биноҳои боҳашамат ва шаҳракҳои зебо рад мешуд. нигоҳам аз як тасвир ба тасвири дигар мекӯчид ва қалбам аз ин ҳақиқати боварнокарданӣ, ки мани бекасу кӯй саранҷом ба Русия омадам, дар синаам пар мезад. вагон пур аз мусофирони маҳаллӣ буд. онҳо бо садои баланд ҳарф мезаданд ва механдиданд. дар ҳар чеҳрае мешуд эътимод ба нафсро дид. онҳо соҳибхона буданд, на аз пулис ҳарос доштанд, на аз роҳбалади қатор. кӯдакон дар бағали модарҳои худ ноз мекарданд ва ҳарфҳои ширин мешуниданд ва касе онҳоро танбеҳ намекард, ки садои худро поин биёранд. гӯё дар як дунёи дигар будам. хаёли хоҳарони мазлумам, ҷиғ кашидани хоҳарзодаи маъюбам ва хонаи кӯчакамонро, ки аз садои чархҳои сангини қатор ба ларза меомад, амдан дар зеҳнам гур мекардам. бача набудам, ки нафаҳмам азоби виҷдон чист. ҳамаро дарк мекардам, аммо он саҳифаи зиндагиамро бо тамоми қаҳрамонҳояш барои худ варақ задам ва саҳифаи нонавиштаеро бо унвони моҷароҳои ғурбат боз намудам. чӣ қадар худхоҳу беинсоф будам. қарибиҳои зуҳр ба Ленинград расидем. ҳамин ҷо бишин, аз ҷой такон нахӯр, ки мабодо гум нашавӣ. ман барои қатори барқӣ билет мегираму зуд бармегардам. аз ҷомадону борхалта бохабар бош, ин истгоҳ пури дузду авбош аст. аз уҳдааш мебароӣ? пурсид ӯ нимшӯхиву нимҷиддӣ. парво накунед, ман бачаи шаҳриам, сарамро медиҳаму борҳоро не, гуфтам бо ҷиддият. акай Неъмат баланд хандиду
китфҳои маро бағал кард ва сипас ба сӯи дафтари фурӯши билетҳо шитофт. дар ин 5 рӯз ӯ ҳам бо ман одат кард. шояд танҳо одат набуд, шояд дилбастагӣ буд. ман аз ӯ чашм намекандам. хаёлам ки агар аз ин шонаҳои хамида канда шавам, аз дунё бурида мешавам. чанд дақиқа дар мадди назарам буд, аммо баъд аз байни анбӯҳи мардуме ки зоҳиран беҳадаф ҳарсу равоо доштанд, нопадид шуд. истгоҳи кӯчаки қаторҳои байнишаҳрӣ тозаву озода, вале пур аз гадову маъюбони талбанда ва ҷавонҳои машкук буд, ки нигоҳашон гургҳои борондидаро мемонд. акай Неъмат дер кард ва қалби ман аз нигаронӣ зӯза кашид. худоё, нигаҳбонаш бош, нагузор ки бар пояш хоре бихалад. зорӣ мекардам парвардигоро. «Что, парен, скучаем?» ҷавони маъламӯй, ки пӯсти чеҳрааш аз сафедӣ шаффоф менамуд, оҳиста ба ман наздик шуд. занҷири борикеро дар даст тоб медод ва ҳар лаҳза ба чапу рост туф мекард. «Тибета что?» фаромӯш кардам бигӯям, ки ман дар синни 9-умӣ мактаби русӣ таҳсил мекардам ва забони русиям лаҳҷа надошт. «Ти чё, борзый, что ли? Когда надо, могу быть и борзым. Чё везёшь? Не твоё дело. Вон, мой отец идет. Он милиционер. Расскажу, что приставал ко мне. Тебе мало не покажется». ман ба самте ишора кардам, ки якчанд ходими пулис ҷавонеро дар ҳалқа гирифта санадҳояшонро тафтиш мекарданд. «Да ладно, я просто спросил. Может, помочь нужен?» гуфт ва бо занҷири дасташ бозикунон аз пеши ман дур шуд. акай Неъмат 1 соат таъхир кард. ин 1 соат дар назарам мисли 1 сол намуд. ниҳоят ӯ баргашт. бисёр хушҳол буд. хайрият, ки 2 билети охирин дастрасам шуд. раҳ ба раҳ бароят пирожкӣ ҳам харидам. бояд гушна бошӣ. хеле гурусна будам. бори охир соати 8 бегоҳи дирӯз охирин пораҳои фатири обпаридаро бо қанчой хӯрдем. пирашки бо лимонад аҷаб маззае дошт. ин таъм барои 1 умр дар комам нишастааст. солҳои баъдӣ бо ҳавои пирожкиҳои харидаи акай Неъмат борҳо пирашкӣ мехаридаму бо лимонад мехӯрдам, аммо он маззаро дигар пайдо накардам. ҷои кори акай Неъмат дар мавзеи атрофи шаҳри Виборг, макони тобистонгузаронии бошандагони сарватманди Ленинград буд, ки аз ҳавои гарм ба ин минтақаи салқин паноҳ мебурданд. ҳамсоягии Виборг бо халиҷаи ҳамномаш тобистонашро салқин, вале зимистонашро барои як муҳоҷири бо офтоб бузургшуда тоқатнопазир мекард. акай Неъмат дар ин мавзеъҳо барои бошандагони маҳаллӣ бӯстонсаро месохт ва ҳамчун устои ҳалолкор маъруф буд. хелеҳо мехостанд аз ҳунари ӯ истифода кунанд ва омаданашро бесаброна интизор буданд. моро дар истгоҳи қатори барқӣ марди миёнасоле истиқбол кард, ки пероҳани гулдораш то ноф боз буд ва шалвори кӯтоҳаш пойҳои офтобхӯрдаашро намоиш медод. гӯё ҳамин ҳоло аз ҳотаи обчакорӣ берун омада буд, ки пӯсти рӯяш аз сурхӣ барқ мезад. ӯ ба сӯи акай Неъмат бародарвор оғӯш кушод. «Ну, наконец-то дождались тебя», гуфту аз чеҳраи хушкидаи акай Неъмат чалаб-чалаб бусид. «Здравствуй, Степан. Вот приехал. Как я обещал. Как вы, как поживает Мария Васильевна? Как внуки?» «Все живы и здоровы, слава Богу. Вижу, помощника привел. Твой сын, что ли?» «Фарҳод, поздоровайся со Степаном». ман шармгинона ба Степан даст дароз кардам. «Привет, жигит. Ух ты, какой взрослый. И на отца похож, как 2 капли воды». «Степан, Фарҳод мой племянник. Его родители умерли. Пришлось его взять с собой». Степан дилсӯзона сари маро навозиш карду даст ба китфам гузошт. «Прости, жигит. К сожалению, такое иногда случается. Ну что ж, Неъмат, садитесь, я отвезу вас на дачу. Поживете там, присмотритесь. Собери бригаду по своему усмотрению. Техника уже у дачи. Оплата будет хорошая. Не обижу. Ты меня знаешь». шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.